Салом алейкум, мухтарам подписчикои канали Майдони Баттл, мухтарам меҳмонои канали Майдони Баттл, rapbattlego. ҳар он касое ки видеои моро тамошо мекунанд ва хулосаҳои худро, фикрҳои худа дар комментариҳо менависанд. чӣ хеле ки мо ваъда дода будем ба ҷамъшавии якчанд саволҳои дуруст ма ОТВЕТ ба КОМЕНТО гуфта навор мепартом. айнак ҷамъ шидан ҳамун якчанд саволҳои дурусте ки бояд мо ба онҳо ҷавоб гардонем, сар мекунем. саволи якум Наврӯз Воҳидов. алоне ту на самом деле ку мужик набудай, ман мухлиси батлам, ту беминус кунен мегӯй и барои респрора дастгирӣ мекунӣ, роли калон дора минус барои реперай охи и батлай кадомеш чӣ хеле ки хона бихона. муҳтарам Наврӯз Воҳидов, бародар раҳмат барои комменти кардагиву фикри худ навиштан. не ки ҳамин хелае ки вақте ки ба фикри худ агар ки мо батла беминус кунем, Наврӯза дастгирӣ ё ки бачаҳои респрора дастгирӣ кунем, яъне вақте ки ба минусай мо бачаҳои хезе авлода дастгирӣ мекунем ё ки дигарша дастгирӣ мекунем ба ҳамин кор. барои ҳамин фикр хатои бародар барои бо ман мехоҳам бирасонам дар мухлиси баттл ки баттл ҷои муҳорибаи суханай, на ин ки маҳорат нишонтии. ҷои маҳорат нишонтии ҳаст, не ки маҳорати суханай, на ин ки ту чӣ хел дар рӯи бит бозӣ мекуниву дигар. барои ҳамин ман монда шидагим фаҳмондани ҳамин чиз. касе ки бифаҳма бахча мефаҳма, касе ки нафаҳма ман дига намедонам ба кадом забон бифаҳмонам. саволи дигари бигем, хоҳиши дигари додаи Деймон Селватор. акай алоне дар ҳамун танаи девор илтимос плакати Майдони Баттла бизан, барои зритело боз соз мешава. ответша интизорум дар видеои оянда. Деймон Селватор, бародар миннатдории худмона барои пешниҳодат мерасонем. мо бисёри идеяҳомона ва он чизе ки пешкаши шумо мекунем ай ҳамхали комментҳо мегирем. раҳмат барои мнение додагид. мо дар ин фикр ҳастем вай нава заказ кардагем. чиш меган короче ҳамун Майдони Баттл нависондагира я идеяи навша заказ кардагем, ҳамун тайёр мешава ва плакатша насиб карда бошад дар пушти ҳамун кресла заданӣ ҳастем. раҳмат. саволи дигарира ё ки ирам намедонам чӣ қабул кунем. All Music нависонда бача агар бе музика бихонам просто версунан каналта жал барои мекунем. инамиҷа 200 ҷурам дар YouTube мешинам. бародар All Music янамуд хоҳиш кардагӣ ки меги расходи ҳамаи батла ту мекуниву агар мо ба хоҳиши ту накунем ту моро бо наказат мекунӣ, типа чи жал барои мекардай. бародар хай намада 200 жал барои мекунӣ кати ҷурот бигзор. ина канали маро маҳкам мекунам. баъд чи мақсадаи батл гузарондани мо ҳамиае ки вақте ки рептиҷи қисман даст кашида гузарондани батло, мақсад танҳо видео батла пеш бурдеса сол рӯбарура вақте ки ӯ одам отказ кард ба мо мисол пеша кардем ки батли рӯбарура мисол мо давом битем. аввалан сабаби пеш бурдани батл ҳамиае ки мухлиси батл намра як рейтинги нав ба батлеро пайдо шава. яъне на танҳо репҳафта боша, на танҳо репи моҳ боша, мақсад бо батлер боша. якум мақсад ҳамин буд ки мухлиси батл намра. дуюм сабаб
ҳами бачаҳо ба иштирокшон дар баттл ягон сум кор мекунанд. Ӯ қапли бисёрам кор намекунанд, хай ягон сум кор мекунанд. ва танҳо дар сеюм ҷо баъд ман ягон сум мумкин кор кунам, мумкинай ҳаваям. Барое ки агар шумо надонен, ина ба ҳамаи шумо мерасонам ки баттли Марио 0 грамм метонем ба ҳазур дроем биден 90 ҳазор ям 90 чанд ҳазор ба фикр мео 80 чанд ҳазор просмотр гирифтагиай. Агар просмотр 1000 просмотршам $1 ҳисоб кунем, нав $80 ҳамқа кор кардагиай. Расходи ҳаму баттл имина худаш 5000 сомон ташкил кардаги буд. Ай 5000 сомон 3000 сомон мо сӯхтагием. Инаи хали бародар All Music вори медроя як намуд менависа ки меги мо аи қарздор бошем ё ки ҳамун бачаҳо аи қарздоранд. Бародар тия бор биё иҷа расходои мора бин, иҷа чӣ гапу чӣ корай, бо тем боли ки ютуб барои минус вай авторскироӣ кардагай, ҳамун минуса вай плики ҳамун баттл кор кардагай, соҳиби ҳамун минус дарафтестай. Шумо мехоҳем ки ба минус баромад кунанд, ва ё маҷбуранд штоб ютуб мода жалобароӣ накунанд, ва ё маҷбуранд ки минусҳои авторски гиранд. И бачаҳо уқаи суме намегиранд ки бобраванд минусҳои авторски бигиранд. Якумш. Дуюмш ки баттл дар асос омадагие ки версус шава. Ва вақте ки бояд версус шава, и бояд версус шава. Майли ба хотири агар шумо ҳамақа мухлиси баттли ба минусен, мо BPM баттл ташкил мекунем, не ки вай ни официални мешава. Касе хоҳиши иштирок дорад, марҳамат биям минус баттл ба минус, ва яне ки мо ҳичи намегем. Инем броен дикас баттл када рафтан гирен. На судяшон мебиёрум, на пул метем шуна барои баттлшон. Ки меоя ки шумора ба баттлш хирсанд куна? Мебинам. Шумо аймон оид мекунен, ку мебинам кадом кумиртон мебиёяд бепул ба минус меброя баттл мекуна. шумо фақат як кора метонен крайнира ёфтан, халос. Хулоса мезгарем айра. Саволи дигариам бо ба ҳами ваяй бе минус туфтатарин баттл мешава, гапи холи маъне надора. Ба минус боша бо мерай тамошо качад мекунӣ. Бародар The King ба минус боша бо мерай тамошо мекунӣ, качад мекунӣ. Охи качад кардан мефурата да ягон чира гӯш кардан. Концерти ҳами бачаҳо бра ҳами 3 моҳ пас 2 моҳ пас концерт брен дар концертошон качад кунен, дастгирӣ кунен ба рафтантон, трекошон аз качад кунен, лайк монен, тарафдорӣ кунен дар канали дар сайти RapTG. Да уҷа дроен да качад кунен. Баттл ҷои качадкунии кала нест. Баттл ҷои маҳорати инами баттл байн муҳорибаи байни ду нафарай. Ту бишини кайф ки вай хали мега ки сухани холи маъне надора. И хали гап нестай бародар. Фикртона алиш кунен, биё калон шавем, илтимос. То кай ами ай мои хали нестем, мои хали нестем, хали нестем. Хали намешава, илтимос бачаҳо фикротона дига кунен. Саволи дигари авлод тиҷи. Инами элан тада фарқш чи баттл асос ба минусай бе минусай. Хитаиқа умник мегири, ами маҳорати сухан да часпидай. Тада фарқш чи да Москва чихе баттл мекунанд, иҷара Тоҷикистон меган. И да иҷа талабгори баттл ба минус зиёдтарай. И ӯ маънора надора ки халқ чизера талаб мекунад, ҳамура бирасонен. Охи ию ҳамун маънора дора ки халқ чизера талаб мекунад, ҳамура бирасонен. Ту чӣ кор дори Москва да чихе баттл мекунанд ё Америка да чихе? Анами коммента дар ҳафтаи ответи комментот бихон ответа бите. Бародар авлод тиҷи. Ту меги ки мо чӣ кор дорем ки дар Москва чихел мезгаронанд, мақсад ту гуфтанӣ ки ҳаваё чани мау ту ақл надоранд. Яъне ту ҳамора бояд бинию бифаҳмӣ мақсади баттл чиай. Мақсади баттл калаҷимонӣ нест, бояд бори дига мегум. Мақсади баттл дига чиай? Ту меги мо да фарқш чиай дар Москвау дар Америка чихе мекунанд, иҷа Тоҷикистона. Хай биё иҷа Тоҷикистона футбол 15 нафарӣ бирорем, ё ки бокс да 3 ба 1 бирорем шуна, ё ки ман намедонам охи любой чира агане дига кунӣ. Иҷа Тоҷикистонай гуфта. Ҳар як чи стандарт дора. Намешава ку дар футбол 15 ба 15 бирояд дар Тоҷикистон.
ё ки дигар сборни биёяд чи тоҷико 15 кас мебуранд ва ё 11 кас. И я хомфикри хита баён карди дар ҳаминҷа. баъд меги ки чи хита умник мегирӣ туда фарқш чия? Бародар, мо сум метем батлеро да ки ва ё баттл мекунанд. ё бепул баттл намекунанд барои шумо, чанде мухлисш набошӣ. ҳар як кас маъракаша ҳаму хеле мезгарона ки чӣ хеле ки ҳамуда маъқулай. ё ки шумо оши наҳор бирен, оши як ба як набоша, соҳиби маъракара ҷанг мекунед. ё ки дар сахонаш нимечиву нимечи набоша, қар мекунед, мебурен мерен. агар ҳамхали бошен, ман намедонам дига шуморо чӣ хел бифаҳмонам да шумо. алик официал нависонда ки элон ту чо кади, ман сум роӣ мекунам, якта микрофонча хар, илтимос айти акаҷон, илтимос айти як хоҳиш ҳамин. бародар, ина чӣ хеле ки дести микрофонча дорем, раҳмат барои фикри дастгирӣ карданат. не ки дар ҳаму и коменти дар видеои наврӯз мондагиай, дар ҳаму ҷамъхушрӯ аҳамияти ҳам микрофонча дар наврӯз ҳам задагиай. не ки ай сабабе ки яв ход дора и камера, ӯ дур мешинаву мақсад айма дур мешина, овози ӯра главни мегираю, баъд овози наврӯза главни гирифтагиҳои аймара как эхо. И дар ҳама видеоба ҳамихе мешава. барои ҳамин боя бори дига хайр раҳмат, не ки микрофонча дорем. саволи дигари эдвард бил додай. ба саволи бародар монанд саволо бисёр буданд ва ҳамхели нависондагие ки чӣ ба звук да эр наушник намеброя. бародар, чӣ ба звук да наушники эр намеброя, рости гап ман намедонам. не ки ман ҳама қаша шоҳид шидам ки ай кадом сабаб боша ман намедонам. не ки дар телефонҳои Galaxy S8, S9 дар ҳақиқат овози видеоҳои мо безеб меброя. сабабша рости гап ман намедонам. наушникати пробовать накардам. рости гап дар телефони худам, дар компютер ва дар телефонҳои айфон инами дигар бачаҳо мебиёянд, ман проверка мекунам, ҳамаш соза. не ки агар ҳамин телефон S8, S9 боша, намедонам чӣ ба ҳамин ду модели телефонда звук безеб меброя. хулоса инами якчанд комментариҳое буд ки ман хостам ки дар ҳамин бачаҳо ҷавоб битам ва умедворам ки ҳамин бачаҳо дарк мекунанд ки мақсади мо чия ва ё хоҳиши ва ё чӣ ба намешавад. илтимос бачаҳо ячира дарк кунен, биёен ба ҳамун стандартҳои ҷаҳонӣ туғри бигирем. баттл беминус хуб мезгара. ман боварӣ дорам ки баттли ҳамин ду нафар шумода беҳад маъқул мешава. нави катишнапс боя бори дига 28 апрел соати 12:00 дар клуби Прайд баргузор хоҳад гашт. дар комментҳо ҳақората кам кунем бачаҳо. илтимос як хел ҳақоратҳое мекунем ки на ба мусулмонгарӣ рост мегирад, на ба кофириш. якдигара ҳурмат кунен, зинда бошед, саломат бошед. ва касе ки мехоҳад моро дастгирӣ куна, ба силкаи дар таги ҳамин видео будагӣ даромада моро дастгирӣ кунен. 1xbet ба наздикӣ мода тағагӣ кадестай. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.